салом бинандагони азиз, барномаи ахбори озодиро манзури шумо мекунем. дар 15 дақиқаи имрӯз 7 октябр ин мавзӯъҳоро ба баррасӣ мегирем. аввал имтиҳон, баъд кор. Русия муҳоҷиронро барои фаъолият дар сохтмонҳои ин кишвар имтиҳон хоҳад кард. дар шароити баста будани марз, як ширкати сайёҳӣ иҷозати ташкили сафар ба Узбекистонро пайдо намудааст. Самарқанд ман ҷавонимо бисёр рафтагимам. Унҷо 100 бор равадам бо медидагӣ ҷойҳош бисёр. ва ҳамчунин хоҳем дид, ки чаро анорпарварони туркман дар вилояти Хатлон бо вуҷуди ҷамъоварии ҳосили хуб барои ба бозор баровардани меваи парвардаашон саросима нестанд. бозори дохилӣ ва хориҷиро махсусан ба хориҷи кишвар ба Федератсияи Россия интиқол мекунанд. русия муҳоҷиронро барои кор дар сохтмонҳо имтиҳон мекунад. санҷиши тахассусии муҳоҷирони тоҷику беларусиро интизор меравад то охири имсол ба роҳ монанд. дар ин бора Антон Глушков, мудири анҷумани миллии сохтмончунии Русия 7 октябр ба хабаргузории ТАСС иттилоъ дод. бахши асосии муҳоҷирони тоҷик дар Русия дар сохтмон кор мекунанд. хабаргузории ТАСС аз қавли Глушков навишт, имтиҳони муҳоҷирони узбек моҳи ноябри имсол оғоз хоҳад шуд. ҳамин ки санҷишро бо муҳоҷирони узбекистонӣ анҷом додан натиҷаҳояшро нишон додем, бо ҳамкасбон аз Тоҷикистону Беларус мулоқот мекунем, гуфтааст Глушков. ба иттилои Антон Глушков, 80% коргарон дар сохтмонҳои Русия тоҷикон, узбекҳо ва беларусҳо мебошанд. қарор аст то як ҳафтаи дигар гурӯҳе аз ҷавонгардони тоҷик озими тамошои Самарқанду Бухоро шаванд. ҳарчанд то хуруҷи бемории COVID-19 дар минтақа ҳамарӯза марзи ин ту кишварро то 10 000 нафар убур мекарданд, аммо аз баҳори соли гузашта ин сарҳад барои омаду рафт баста боқӣ мемонад. ҷузъиёт дар гузориши Бароди Юсуфӣ. дар ҳоле ки бо иллати пандемияи коронавирус марзи миёни Тоҷикистону Узбекистон ба таври комил боз нашудааст, ширкати сайёҳии Матин Тревел тасмим гирифтааст сайёҳони тоҷикро ба тамошои шаҳрҳои Самарқанду Бухоро барад. барои анҷоми ин сафар ширкати Матин Тревел аз ситоди мубориза бо зидди коронавирус дар Тоҷикистон иҷоза дарёфт кардааст. дар ҳақиқат сарҳад имрӯз аз ҷониби Тоҷикистон, яъне ба самти Узбекистон сафар кардан озод кушода нест. новобаста аз ин мо дар ҳамоҳангӣ бо кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар мақомотҳои дахлдор тавассути мактубҳои расмӣ заминаи ҳуқуқии ҳамин сафара ташкил кардем. ҳамчунин бо манзури пандемияи коронавирус ширкати Матин Тревел масъулияти аз сайёҳон гирифтани намунаи озмоиш аз бемории COVID-19 дар марзи Узбекистонро бар уҳда дорад. ҳоло дар сафари нахустин 15 нафар сайёҳ аз тариқи ин ширкат ба шаҳрҳои Самарқанду Бухоро хоҳанд рафт. шумораи хоҳишмандони сафар ба шаҳрҳои таърихии тоҷикон ба маротиб зиёд аст. Самарқанд ман ҷавонимо бисёр рафтагимам. унҷо 100 бор равадам бо медидагӣ ҷойҳош бисёр. Конечно, мехостам. Самарқанд шаҳри бостони аст. Мадарам рафта тамошо кардагӣ аст. Пештавор рафта тамошо кардагӣ аст. Ҳар ки насиб карда боша боям як мераем иншоаллоҳ худоха. ин дар ҳолест ки соли ҷорӣ сокинон дар гузаргоҳи марзии Фотиҳобод бо Узбекистон шикоят карданд, ки барои убури марз аз онҳо ҳақ меситонанд. ба дунболи расонаӣ шудани ин шикоят масъулони гузаргоҳи марзии Фотиҳобод аз вазифа барканор шуданд. дар тӯли 2 соли ахир бо иллати ҳамагири коронавирус шумораи сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон ва сайёҳони дохилӣ ба хориҷи кишвар ба маротиб коҳиш ёфтааст. дар соли 2020 330 000 сайёҳони Тоҷикистон ба Узбекистон сафар карда ва 237 000 сайёҳи узбекистонӣ ҳам ба Тоҷикистон ворид шуданд. барномаро идома медиҳам. бино ба гузоришҳо, яке аз намояндагони Толибон дар Афғонистон Тоҷикистонро ҳамсояи хубе номида ва гуфтааст, ки онҳо сай доранд таниш байни ду кишвар кам шавад. телевизиони Тулу аз қавли Рӯҳулло Умарӣ, як узви комиссияи фарҳангии Толибон, айни замон гуфтааст, онҳо иҷоза намедиҳанд, ки касе ба умури Афғонистон мудохила кунад.
توجیکستان پیشتر گفت که حکومت طالبان را هیچگاه به رسمیت نمیشناسد مگر اینکه در آن تاجیک تباران حضوری سزاوار خود را داشته باشند. قبل از برنامه صحبت داشتیم با مصطفی سرور، همکارم از رادیوی افغانستان آزاد، و از او درباره گزارش‌ها دایر به تلاش‌های طالبان جهت مذاکره با تاجیکستان پرسیدم. خب یک عضو کمیسیون فرهنگی طالبان به تورونیوز گفته که وزارت خارجه طالبان با تمامی کشورها در ارتباط است و اینکه برای ساختن روابط به گفته او خوب کار میکنند. روح الله عمر افزوده که حکومت طالبان با تاجیکستان هم در مورد همه موضوعات گفتگو خواهد کرد. در گزارش آمده که او تاجیکستان را همسایه خوب افغانستان خوانده و گفته که طالبان نمیگذارند که از خاک افغانستان علیه هیچ کشور استفاده شود. او جزئیات بیشتر ارائه نکرده، اما میدانیم که اظهارات در حال است که هنوز هیچ کشور حکومت طالبان را به رسمیت نشناخته. به تازگی گزارش شده که هم حکومت طالبان و هم تاجیکستان به مناطق سرحدی بین دو کشور نیرو فرستادند. مولوی نثار احمد احمدی، معاون والی طالبان در بدخشان که هم سرحد تاجیکستان است، و تازگی به رادیو آزادی گفت که واحدهای نظامی به گفته او استشهادی را به نام لشکر منصوری در بدخشان تشکیل کردند. احمدی به ما گفت که این افراد نه ترس و جان فدایند و حاضرند که حمله های انتحاری بکنند. هدف عمده اقدام طالبان تحکیم امنیت مرزها خوانده شده، اما این اقدام ها تاجیکستان را نگران کرده و ما شاهد چندین رزمایش نظامی در نزدیکی مرز با افغانستان. یکی از مصطفی سرور پرسیدیم این بود که تا کجا موضع‌گیری تاجیکستان که برخلاف کشورهای زیاد طالبان را سخت تنقید میکند در مطبوعات افغانستان بازتاب می‌یابد. خب اگر کمی برگردیم به گذشته، چند هفته قبل طالبان کابینه سرپرستشان را اعلام کردند که 33 مرد در آن حضور دارند. تمامی اعضایش عمدتاً از رهبران طالبان و اعضای طالبانند. برخی از کشورهای منطقه به اقدام طالبان واکنش نشان دادند، از جمله امام علی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان خواستار ایجاد حکومت فراگیر و همشمول در افغانستان شد که تمامی اقوام، اقلیت‌های مذهبی و زنان در او اشتراک داشته باشند. این اظهارات عکس‌العمل‌های طالبان را به دنبال داشت و در مجموع این بگومگوها در برخی از رسانه‌های افغانستان بازتاب یافت. مثلا عبدالسلام حنفی، معاون نخست وزیر طالبان، این اظهارات رحمان را نکوهش کرد و او را مداخله در امور افغانستان خواند. حتی هشدار هم داد که هر اقدام واکنش خواهد داشت. او جزئیات بیشتر در این مورد نداد. حال دیده شود که اقدام بعدی چه خواهد بود. طالبان وعده دادند که از خاک افغانستان علیه هیچ کشور استفاده نخواهد شد، اما حضور برخی از گروه‌های تندرو افراطی مثل جنگجویان وابسته به انصارالله که گفته میشه در بخش‌های از بدخشان حضور دارند و همچنان جنگجویان وابسته به داعش نگرانی ایجاد کرده. تشکر میگویم از همکارم مصطفی سرور که از رادیو افغانستان آزاد و یا بخش دری رادیو آزادی با ما صحبت میکرد. بینندگان عزیز، اگر شما میخواهید درباره وضع کنونی افغانستان معلوماتی بیشتر بگیرید، پس رو بیارید به وبسایت رادیو آزادی زیر نشانی www.azadi.org. در اونجا خبرهای مفصل نشر میشوند. یادآور میشویم که شما برنامه اخباری رادیو آزادی رو تماشا دارید. دپارتمنت دولتی آمریکا از شروع موسم نوی به قیدگیری جهت دریافت لاتاری کارت سبز و یا گرین کارت آمریکا برای سال 2023 را اعلام کرده است. مهلت ثبت حجت‌ها از 6 اکتبر آغاز یافته تا 9 نوامبر امسال ادامه می‌کند.
амрико соле барои 50,000 нафар дар сартосари дунё имкони дарёфти ҳаққи иқомату кор дар ин кишварро тавассути корти сабз фароҳам меорад ва бояд гуфт ки ба ҳисоби миёна ҳамасола тавассути ҳамин барнома беш аз 500 нафар аз тоҷикистон ҳам барандаи ин лотарея шуда бо хонаводаҳояшон ба амрико мекӯчанд. рӯ меорам ба ҷануби тоҷикистон. туркманҳои анорпарвар дар вилояти хатлон имсол ҳосили хуби ин меваро ба даст оварданд. онҳо давраи чиниши анорро шурӯъ карданд, вале барои фурӯхтани он саросима нестанд. зеро бовар доранд ки дар сурати нигаҳдории хуби анор то фасли зимистон маззаи он беҳтар ва нархаш ҳам баландтар мешавад. гузориши ҳамкорони мо дар ҳамин бора нақл мекунад. байрам элмуродов боғдори туркмантабор аст. вақти зиёдашро дар боғи анораш мегузаронад. анори сурхи чилагӣ бояд барои фурӯш бароварда шавад. ин сол мана анорам соз шуд, хел аст хуб. барои ҳамин ҳозир чинишро сар кардам. мана ихтили мешавад, агар қағоз назане сиёҳ мешавад. ин марди боғдор мегӯяд хароҷоте ки дар як сол дар боғи анораш сарф кардааст ба фурӯхтани анор ҷуброн мекунад. 1 килограмми анор аз 5 то 10 сомонӣ қимат дорад, вале баъзе боғдорон дар фурӯшаш саросима нестанд. анор дар замистон маззааш хуб мешавад, нархаш боло меравад. боғдорони таҷрибадор онро барои рӯзҳои сард захира мекунанд. айнабат элмуродова анорро аз 2 гектар замин чинда захира мекунад ки то фасли баҳор ҳифз шаванд. ҳоло ғунучин сар шудааст. аллакай моҳи октябр аст. насиб бошад то зимистон ҳама чиз тайёр мешавад. агар дар халтаҳои салафанӣ гузорем, дар зимистон хуб нигоҳ дошта мешавад. ҳамин тавр мо анорҳои худро нигоҳ медорем. зимистон вақте ки ҳаво хунук ва барф меборад, онҳоро мефурӯшем. аъзои ин хонавода ҳоло серкор ҳастанд. бояд ин ғарами анорро ба анборҳо баранд. анорҳои дигарро аз дарахтҳо бичинанд. насиб бошад мо келин ва духтаронам кор мекунем, вагарна касе наметавонад ин ҳама корро кунад. мо ҳама якҷоя кор мекунем. мана барои ҳашар омаданд. ҳамсояҳо ҳастанд. ин духтари ман аст, вай ҳам духтари ман аст ва он келинам, вай ҳамсояам. ҳамаашон барои ҳашар омаданд. туркмантаборҳои ноҳияи дӯстӣ дар ҷануби тоҷикистон аз анорпарвароне ҳастанд ки ҳам бозори дохилиро таъмин мекунанд ва ба хориҷ содир мекунанд. минтақаи анорпарварӣ аз ҳама калонтаринаш дар ин ҳудуди ҷамъияти мо истеҳсол мешавад, парвариш мешавад ва бештар мардуми туркмензабон ба ҳамин шуғл, ба ҳамин кишоварзии анорпарварӣ машғул ҳастанд ва ҳамасола онҳо аз ҳамин меҳнати ранҷи анори худ фоидаи хубе ба даст меоранд ва шароити зиндагишон назм мешавад. бозори дохилӣ ва хориҷиро махсусан ба хориҷи кишвар ба федератсияи Россия интиқол мекунанд. бахши аъзами иқтисоди хонаводаҳои туркмантабори ноҳияи дӯстӣ аз парвариш ва фурӯши анор аст. мақомот дар хатлон мегӯяд ки масоҳати боғи анор бештар мешавад. то имрӯз дар вилояти хатлон 1260 тонна анор ҷамъоварӣ шудааст ки масоҳати анорбоғ дар ин вилоят 1550 гектар будааст. анори ноҳияи дӯстӣ, шаҳри норак ва ноҳияи шамсуддини шоҳин зиёд ҳосил медодааст. анори имсолаи хатлон дар баробари таъмини бозори дохилӣ ба хориҷ низ бурда мешавад. маҳмудҷон раҳматзода, озодӣ, вилояти хатлон. ва ширкати шабакаҳои миллии барқи қирғизистон 6 октябр гуфт талабот ба нирӯи барқ дар саросари ин кишвар якбора афзоиш ёфтааст ва бинобар ин аз сокинон даъват менамояд ки барқро сарфа кунанд. ба огаҳии ширкат моҳи сентябр ҳаҷми талабот ба нирӯи барқ дар қирғизистон 890 миллион ҳазор киловаттсоатро ташкил додааст ки назар ба ҳамин давраи соли гузашта 34 миллион ҳазор киловаттсоат зиёд мебошад. қирғизистон давоми солҳои ахир ба далели поин рафтани сатҳи оби обанбори тоқтакул бо мушкили норасоии нирӯи барқ рӯбарӯ шудааст. ҳаҷми захираи об дар обанбори мазкур 12 миллиард метри мукаабро ташкил медиҳад, дар ҳоле ки соли гузашта 15 миллиард метри мукааб будааст. бинандагони азиз, вақти барномаи ахбори озодӣ инҷо ба поён мерасад. хабаргузоришҳои дигарро чун ҳамеша дар сомонаи радиои озодӣ метавонед бихонед. гузоришҳои видеоӣ дар саҳифаи озодӣ видео дар YouTube аст. мулоқоти баъди ман бо шумо айзон фардо дар барномаи сархати рӯйдодҳост. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар якашон.